Ина бонувони муҳтарам, инҷа мо симка дорем. Ана ҳамин симкое ки мебинед шумо дар навор, ана ҳамин симко дар дукони хидмай. Ман бисёр чизоро навор мекардам, пештар дар ютуб мефиридам ва ё ай ҳар ҷо съёмка мекардем, ҳамин симкоро дигар чизое ки мо навор мекардем дар ютуб мефиридем, аксарияти ҳамо ай ҳар ҷо съёмка мекардем. Ана ки ини симкое ки шумо дар навор оли ман нишон метавонам мебинед, ино ҳамаш ай дукони хидман, дар дукони хидман. Ҳам бор аксарияташ бораи хидмона мисол камтарак нархҳошон қиматанд, не ки барои кожаҳошу замчош кафолат метиҳем тоза буданша нисбати дигар ҷо. Нисбати дигар ҷо кафолатиш зиёдтарак ай. Инам чизе ки дар навор мебинем, ҳамино ҳамаш пашти кожаҳошон нағзанд. Ино бори Гуанжоанд. Бори Гуанжо беҳтариноша. Ҳами Гуанжо сифатҳои хубам дора, сифати гандашам дора мисол. Ҳамино ҳамаш сифатҳои хуби хубшанд. Бисёри ҳамиё барои маълимоанд. Мисол аксарияти маълимо мегӯянд ки мо дар ягон симкае боша ки калонтарак боша, мисол дафтару журнал ҳамин сомона ба ҳазур бара. Ин моделое ки шумо дар навор дидасен, ин ҳамино ҳамаш калон калонанд. Ин моделое ки шумо дар навор ман нишон метавам, ин ай як модел чандта ранг зери задагӣ овардагием. Ина мисол наниш замш дора, калона, калонида калона мисол. Замш дора, дуруношам кушоди хушрӯянд. Бози ман якча дарунша нишон метавем бибинем. Ина ино мисол безамшам, даруношам кушоди калони хушрӯянд мисол. Ида камта чанд хати шидаги ози. Даруношам кушоди калонанд мисол. Ин айсини дарунаш бо инами банди дароз доранд, айҷаш ин бандош шавад мақсад. Дурушам хеле кушоди хушрӯяд. Хеле кушода дуруш. Инҷа ба мисол дигар вариантҳош ҳаста. Ин 85. Инҷа мисол ин моделҳо новинкай барои арӯсоам ино. Инора бисёртар арӯсо мегиранд. Иво 180 сомон нархошон. Сифатошонам хубанд. Банди дароз доранд бо беғарз ай дасташ. Банди дароз доранд бо. Айрам бинед чанд та рангш ҳастай. Ҳар намуд рангоша овардагием. Ибор дар дукони мо фақат ай нархошон 180 сомон. Ба инҷа кашилокҳо ҳастанд бо кашилокҳои хушрӯянд инора. Нархҳои кашилокҳо 85 сима дора, ненош 85 сомона. 75 сима дора, ба 65 сима дора. Ана ин намудуш мисол 65 сомонай. Мисол и бо адена синимар мешавад, ман нишон метавам. Нехи бо адена синимар мешавад дурунуш. Сифат чанд сифати хуб ай мисол. Нехи адена синимар мешавад. Инҷа чанд ҳамон кашилокҳо ҳастанд. Баҷа ҳаст симкое ки нархҳошон 400 сомонай. Кожашам хубай, тасмошонам ба қувватанд. Чизи болошам, бофтагие ки ай болошай, ғавси зурай. Мақсад сифатҳошон хубанд. Ай ду намудш ҳаста. Ва ин намудош ҳаста, ирон барои маълимоанд. Замшдорш ҳаста, безамш ҳаста. Ина ино мисол безамшанд. Бо 180 сом. Ина мисол бо айно ҳаста, замшдорош ҳам ҳастанд. Кожаошонам нағзанд инора. Ҳам замшдорош ҳастанд, безамш ҳастанд. Ино калон калон сифатҳошонам хуба, кожаошонам кожаи нағзанд мақсад. Ба инҷа ҳаста вариантҳое ки майдатараканд нисбати калонош бо. Ин майдатаракҳош мисол инора нархҳошон 250 сомон аст. 200 сомонам дора дар ин байн. 200 сима дора, 250 сима дора. Мисол замшдорош 250, безамчош 200 сомон аст. Ин ҳамун вариант ҳам ҳаста. Банди дароз доранд, ҳам даста доранд, ҳам бандҳои дароз доранд. Любой таш дута банд дорад. Ҳамин майдачаҳо аксариятш дутаи банд доранд. Мақсад агар дастадорош як банд дора, бе дастаош дутаги банд дора, ҳам даста мекунӣ айн бандаш, ҳам банди дароз дар болои китф партофтан. Инҷа вариантҳош бисёрай. Вариантҳош бисёрай. Ба навори навбатии мо метавонем ки ҳамура бисёрша ба навор гирифта ба шумо нишон бидиҳем. Ба айн намудош ҳаста бу 350 сум, ирам нағзай. Ирам айбари боло шӯй мешаваеш. Боз ман нишон медиҳам. Шумо бибинем. Айбари боло шӯй мешавад. Нигиншам оригиналай. Аксараш камтар чанд хати шидаган, ам нигинаш оригиналай. Ина хушвака. Ҳайран дигар рангош ҳаста, майдачаош ҳаста, ба калонтаракош ҳаста. Инҷа вариантҳо бисёрай. Меран кожаш хушрӯяй, моделҳои наван. Баъд ина инамудиш ҳаста. Ирам дута банд дора, банди дароз дора. Кожаошонда гап нестай. Беҳтарин кожаам ина. Шумо агар тамошо кунед наворои моро, бо мо дар навори навбатимо нав ба навша ба навор гирифта ба шумо нишон медиҳем.